мисоли як суяк аз саволҳои масъалаи кушод функсия доштаи парабола ва мехоҳад ки дар ҳамон ҷо дута x дорем, яъне ду қиматҳои x ва ҷавобҳои вақте ман ҷои x а мемонам ва б монам, ҷавобҳош байни 6 ва 12 мехобам. қимати калонтарин имконпазир b минус a-ро, яъне фарқи инҳоро аз ҳама калонтарин чанд донааш мумкин аст. Барои ин савол кардан биёин як бор тасаввур кунем. Бисёри саволҳои монам дидам, ҳамаш парабола буд ба фикрам. мо координата дорем ва шакли парабола дорем. Шаклаш тақрибан хел аст. ин x квадрат ҷамъи x камтар хато кашидам, яке барои мантиқша фаҳмонам. ду x-ҳо дорам a ва b ва ҷавоби онҳо байни 6 ва 12 мехобам. Яъне 6 ва 12 y 6 ва 12 байни ҳамин ду адад мехобам. Яъне ин x-ҳо ин қиматро медиҳад ба мо 6 ва 12, яъне 4x аст. Байни ҳамин 4x қимати калонтарини имконпазир онҳоро меёбем. чӣ кор мекунем? барои ҳамон x-ҳоро ёфтам, ман бояд баробари параболамро баробари чанд кунам? x квадрат ҷамъи x якум модули ман баробари 6 мешавад. аз ин ҷо гирифтам ва x квадрат ҷамъи x бояд баробари 12. ин x-ҳо бояд ёбам. ва аз ин ҷо агар ёбам ман x квадрат ҷамъи x минус 6 баробари 9, аз ин ҷо решаҳоро ёбам x ҷамъи 3 x минуси 2 баробари 9, аз ин ҷо x баробари минус 3 ва x баробари 2 аст. Яъне 6 кам мешавад вақте ки минус 3 аст ва 2 аст. Яъне расм камтар хато шуд, лекин мантиқаш ҳамин аст. ва барои дуюмашро ёфтам, боза мехоҳам кунам x квадрат ҷамъи x минуси 12 баробари 9 ва инро агар ба қавсҳо ҷудо кунем x ҷамъи 4 x минус 3 баробари 9 мешавад ва аз ин ҷо x баробари минус 4 ва x баробари 3 аст. Яъне дигар рангро интихоб кунам барои фаҳмо шуданаш. Яъне чӣ дорем мо? Барои 12 2x дорам минуси 4 ва 3 аст. ва аз мо чӣ мехоҳам? b минуси a қимати аз ҳама калонтарин шавад. барои b минуси a қимати калонтарин шуданаш, яъне монда метавонем кор карда метавонем. кадом мешавад? аз ҳама калонтарин агар b минуса ку a агар минуса шавад калонтарин мешавад, чунки минус минус плюс мешавад. ва барои b камон шуданаш b-ро ман 3 интихоб мекунам, a-ро минус 4 ва чӣ мешавад? b минуси a 3 минус минус 4 баробари 7 мешавад. ин аз ҳама калон. Дигарошам монда метавонем. Монда санҷе аз ҳама калонтарин 7 мешавад. Монда бояд санҷе.